салом ҳамшаҳрон азиз, мардуми шарифи Тоҷикистон. Гуфтаниам ки бародари азиз ҳимматадро паша Ҳиндустон барад. Имрӯз бо як бародари мо имрӯз омад барои мо кӯмак кардан. Яъне барои мо як 20 дона очки додан, як 600 дона неқоб ва як коробкаи дигар дар рости перчатка додан. ҳисоб накардам онҳоро. Бародари азиз гуфтанием ки мо табибон ҳис кардем ки шумо моро эҳтиром мекунед, моро дӯст медоред ва мо ҳамин дараҷаҳо гуфтанием ки мо кӯшиш мекунем барои халқу миллат, барои ҳамватано, барои ин сарзамин хизмати софдилона, хизмати аз сидқи дил кунем. ма ба шумо ҳазор раҳмат мегӯям бародари азиз, ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд. мо ниски паҳлон вам ҳазор раҳмат бародари азиз. ба чӣ нияте ки дар моҳи шарифи рамазон ҳамин кӯмакро кардед, худои меҳрубон ба амун ният шуморо расонад. ҳазор раҳмат барои шумо, ба фарзандонатон, ба тамоми аҳли оилаатон, ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон саломатӣ мехоҳам. ба беморон шифои комил мехоҳам. Он табибоне ки бемор ҳастанд, ба шумо низ шифои комил мехоҳам. ҳазор раҳмати калон. мо фаромӯш намекунем хизматҳои шуморо, бародарои азиз. ҳазор раҳмат барои кӯмак кардан. Кӯмакҳои шумо ба мо расид, бародари азиз, раҳмати калон ба шумо. ҳазор раҳмати калон бародар, ҳамин кӯмакҳои калаги шумо ба дасти мо расид. Худованд чӣ орзу дорем ба орзу амалатон бирасем. Худованд нигаҳбонтон бошад. раҳмат. Ассалому алайкум бародарҷон, мо табибони ёрии таъҷилии истиқлолем. Бародариҷон, мо аз шумо беҳад миннатдорем. худо илоҳим шумо бори игитора бисёр кунаву илоҳим хайри кардагитон ба даргоҳаш қабул шавад. Аллоҳу акбар. ҳазор раҳмат бародаро, мо миннатдорем. мо ҳамон чизе ки шумо овардем мо қабул кардем. духтуро итода. салому алайкум бародар, мо ёрии таъҷилии истиқлол ронанда. кӯмаки шумо ба дасти мо расид. худованд дайти розӣ бошад. ҳазор раҳмат. худо ҳамин чӣ орзуӣ дорем ба мурод мақсадатон бирасена. ай хизмати халқ, хидмати ватан модар. Салому алейкум бародар, мо табиби ёрии таъҷилии истиқлол. ёрии шумо ба дасти мо расид. ташаккури зиёд аз шумо. худо ҳам хел сафи одамои хайрхоҳ зиёд шавад. худо хайратонро қабул кунад.